бубин, фикрҳоямон ошуфта шудааст. саҳифаҳои телевизиону маҷаллаҳо пур аз олудагист. ҳама дунболи роҳи ҳалле мегардем. ҷарроҳи пластикӣ ва доруҳои парҳезӣ. ҳанӯз осори саломатиро намебинем. доллари бисёр ҷамъ кардем, вале намедонем бо ин пул чӣ кор кунем. дунболи занҳо ва зино мегардем, то ҷое ки намедонем духтарамон фарзанди чӣ касеро дар шикам доранд. аз тарси ӯдадорӣ метарсем, вале бо зарар расонидани дигарон мушкиле надорем, ҳолон ки ӯ фарзанд дорад. лекин ту ҳанӯз фикри никоҳ карданро надорӣ. вақте ки намунаи худовандро фаромӯш мекунем, ин ҳодисаҳо рӯй медиҳанд. шумо ӯро Мария хитоб мекунед ва мо ӯро Марьям, зане ки аз ибтидои таваллудаш беҳтар ва намуна буд. осмонҳо қадам зад ва беҳтарин зане ки дар рӯи замин қадам гузошт. зани баландмартаба дар муқоиса бо тамоми занҳо. ба ҳамин хотир сурае дар Қуръон ба ӯ бахшида шудааст. охирон ваҳйе ки баъди вай дигар ваҳйе нест. беҳтарин зане ки дар ҷомеа бояд намуна бошад. манзурам ин аст ки занони мо бояд мисли ӯ либос бипӯшанд, мисли Мария. вақте худо ҳукм мекунад, мо мешунавем ва итоат мекунем. бубин, Мария ҳиҷоб дошт, ба вуҷуди ҳар он чизе ки бар зиддаш мегуфтанд. хилват мекард ва ба даргоҳи худо дуо мекард. вақте малоик ба сурати одам ба наздаш меомаданд, мегуфт агар аз Аллоҳ битарсед, аз ман ҳамон дур мешавед, чун ӯ ҳеҷ вақт дар ҳузури мардҳо намемонд. вале имрӯз ба мо гуфта мешавад ки бар зидди ҷудоии мард ва зан бошем ва барои ҳар навъи озодӣ бикӯшем. агар аз либос худро озод кунӣ, туро фақат ба пастӣ мерасонад. чаро бояд сурататро бипӯшонӣ? мо мехостем шахсиятро бубинем, вале чӣ қадар кам медонистанд ки шахсияти ӯ дурусти муқобили чашмонашон аст. зане ки аз Аллоҳ метарсид ва ба ӯ амри динаш содир аст. бубин, ман ба ҳамаи занҳо эҳтиром мегузорам, чун динам инро ба ман омӯзонидааст. вақте роҳ меравам, чашмонамро поён меандозам. ниёзе нест чеҳраи ҳар занро баррасӣ кунам. ҳатто азме надорам ки бо зане даст бидиҳам, чун ҳақиқатан фақат як далел дорад, ва ин ки мард дӯст дорад ки бо ту мулоқот кунад. агар бихоҳӣ, метавонӣ ин кораш кунӣ. вақте тиҷорати порнографӣ миллиардҳо доллар арзиш дорад, ҳанӯз наметавонӣ бубинӣ ки мушкилӣ куҷост. ҷинс дар даруни ҷомеа ҷосозӣ шуда то ҷое ки ҳатто аз он барои фурӯхтан як мошин истифода мешавад. ҳамаи инҳо барои ту тозагӣ дорад, вале хуб медонӣ ки мо ҳама чӣ қадар бегуноҳ ва маъсум ҳастем. манзурам ин аст ки чӣ тавр ба мо ёд дода мешавад. баъд аз он занони худро маҷбур ба пӯшидани кафши пошинаш баланд мекунед ва ҷуръати инро доред ки бигӯед мо мусалмонҳо ба занони худ зулм мекунем. либосҳои танг ба танашон мекунӣ, мисли ин ки дунболи як фурсат ҳастӣ, вале ҳар вақт девона мешавем мегӯем. бубин, ин занҳо ба ман чӣ кор мекунанд? ман занонро сарзаниш намекунам, чун ман низ масъулият дорам. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, беҳтарин шумо касе аст ки беҳтарин ахлоқро доро бошад ва беҳтарин шумо касе аст ки бо ҳамсараш баъд аз он ки издивоҷ кард беҳтарин бошад. ӯ дар рафтор бо ҳамсараш беҳтарин буд. ба Оиша нигар, бо ӯ мусобиқа мекард то ӯро хушҳол кунад. вақте издивоҷ мекунӣ, бо ин ният издивоҷ кун ки ӯро бо ҳамроҳии худ ба биҳишт мебарӣ, қабл аз он ки ӯро ба болоҳо мебарӣ. шояд беҳтар бошад тасмиматро тағйир диҳӣ, чун агар фақат ба хотири зоҳираш ба ӯ издивоҷ мекунӣ, бидон ки дар дохили зиндон баста хоҳӣ шуд. пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, 4 меъёрро барои издивоҷ ба назар бигир: зебогӣ, аслу насаб, мақом ва аз ҳама муҳимтар дини ӯ. шояд зани бедин каме ҳиммат ва илм дошта бошад. мо бояд бо ҳам ва бо раҳмат бузург шавем, то дар зери муроқибати Аллоҳ ҳифз шавем. вале имрӯзҳо аксари иртиботҳо олуда аст ва замоне нест ки наҷот биёбӣ. пас бо ҳамсарат меҳрубон бош ва Аллоҳ меҳрубонтар аст. марде мабош ки муқобилаш бошӣ, лек марде бош ки ҳамеша дар канораш бошӣ. агар ҳанӯз дунболи он духтари хуб мегардӣ, ӯро таъқиб макун. аввал Аллоҳро таъқиб кун ва ӯро биёб. ва вақте ки Аллоҳро ёфтӣ, ба ту кафолат дода шудааст ки ту духтарро меёбӣ.